ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, боз ҳам як навор мешавад аз магазини 10 сомона 1001 майдачайда ки қарор дорад дар бозори Корвон рӯ ба рӯи 7-ум дарвозаи Обтобӣ. ма чандин маротиба иҷара нишон додагиам. Дуюм ошёна беру ами рӯ ба рӯи 7-ум дарвоза аз раҳ и тараф биёен ҳастай. Ҳамаи чизошон 10 сомониай. Баъзан анамхе борои навинка миёранд. Нигоҳ кунед, анаи 25 сомонай ки ё дигар ҷода шояд ки 60-70 сомон боша. Иҷада 25 сомон. Ана бисёри чизошон 10 сомиай. То охири навора тамошо кунед. Иҷа навинка бисёр омадай. Ҳамнора ма шумода нишон метиҳам. Инаира бинед. Супницаяй барои авқот гарма гиста гуфта 45 сомон. Мана тамошобино анами хел ваё ҳастай. Тарако ҳозир ма мехом дар бораи анами хемохем пирра маълумотиям аз худи ҳамин эксперт пирсем. Апай хосият аллакай ҳамаша медонад дар бораи ҳамин маҳсулотҳо. Инами препарата и дору нестай дӯстои азиз, и биодобавки бад меган ку анамира 7 сол кор кардиян сохти анамира чимчанд миллион расход кардаян ки ҳами чӣ шавада и дору неста и хуна тоза мекна и нам хали сиропай ҳозир душанбеда ира бисёр хардестия и барои чӣ мехараншон барои касалиҳо қанд баъди химия саратон барои давления барои ҳама чӣ дар корай имна ҳамира ҳам сохтиян ки одами касали ҳамира мехра касали мехра и худаш клеткаи вайрона меова обод мекна фаҳмиде барои чи мо мегем чихе и универсале ки разве ҳам касали қанду ҳам саратон ҳамаи чи баъд хондем хутонам бидрои бихоне и именно худаш клеткаи вайрона меова медроя вастановид мекна беҳад одамо ҳозир бисёр хардесиян ам қарабулу мебиён мебаранд на заказа вообще миёрем сразу уже тамом мешавад. Ина духтарако дар ҳақиқат ҳам хемохем интернета даромада як роликоша тамошо кунен. Я ролик дама дида будам ки ами организми одама ранги организми кӯдак мекардай тоза ай тамоми химия тамоми токсине ки дар хуни мояй дар вуҷуди мояй ҳамаи ҳамина аз организми мо бароварда тоза мекунад анамин маҳсулот. И бори Корея бисёриё Хитой мефаҳманд. Корея мегӯй Корея дигар со Хитой дигар. Борои Корея ҳамаш сифати олия дар духтурои Германия чӣ кардагианшон да лабораторияи Германияда тасдиқ шудагиа ҳами боро ки воқеан мисол мо ҳами ҷавобгӯяем стандарт дода. Хулас рақамо ҳастай шумо метавонед биёен бо ҳамин офис касе дар Тоҷикистон айда Душанбеяй офиси ино биёен нависен аз пеш бо мефаҳмонанд то на духтаро чем чанд доруи химияра гирифта мисол истифода бурдан анами ина истифода барен бе химия бе ҳичи хушрӯвай нағзай эффекти беҳтарина ки дар ҷаҳон и аллакай вай гирифтагияян награда гирифтагия грантора гирифтагия дадруш китобчаш ҳастай ҳастай дидем ана ино и 30 сомон чойнико ҳастай 50 сомон мана навинка мана ино 50 сомониян нархи арзонай дигар ҷуда қиматай духтарако баъд медонед навинка чӣ омадай 20 сомонӣ анамхе 25 сомонӣ 20 сомонӣ амхе ланч бокс мана барои кӯдакода ягон чӣ гирифтан контейнерчои беҳад хушрӯи удобне мана анаки духтарако ма шумода 10 сомона навинкои пасдора нишон метам ки чӣ омадагӣ ҳаст мана ин пиёлаҳо бори наван мана аз ин тарелка ам омадагӣ ози нишон метиҳам 10 сомон мана ин гулошам набуд омадай бори навда 10 сомон пиёлаи калони чинии хушрӯвай сифатҳои материалшонда гап нест и пиёлаора ё косаву тарелкае ки ман иҷа нишон метиҳам мана бинен ҳамаи ҳамино 10 сомон донаш иҷада бисёрай чӣ хеле гуфтам ван иҷа тарелкаҳора бинен духтарако амино ҳамаш чиниян ана инаш 15 сомонай ана ин маълумай дига хелай 15 сомон иям ҳам хелай чиниян духтарако ана ино навинка посудаҳои навинка
ана и тарелка омада нав пиёлаша нишонтон додум и тарелкашай бори нав 10 сомонӣ аз ин тарафо зибо нишонтон метиҳам ана ино нав омадагиян духтарако мана хел чиқракай ира шурбодам мешава авқутои якумдаям мешава ира истифода барен инам 10 сомон духтаро аз ана ин тамом шида буд ина бори навда омад духтарако мана 10 сомонӣ аз ино ма нишон додум мана бо ям новинкая инчунин духтаракои хушрӯ мана ино омадагиян ино косаи майдатаран ай коса камакак майдатара косаи майдаям ҳисоб мекунанша инам иноям ҳаст новинка и чанда ям бафикрам 10 сомон ай духтарако инчунин анаи дуташ 15 сомона пластмассиё кам мондагӣ буд ҳозир нигоҳ кунед чанд модел чанд размероша овардиям ино ду донаш 15 сомонаи пластмасса на пиёла ана ино новинка на диден ино бори нав 10 сомонӣ хушрӯ ана ёшам новинка мана пиёла ҳамаи ҳамино бори наван мана аз ин омадай аз и косаш буд пиёлашам омадай мана иша бинен чӣ хел хушрӯча пиёла аз ина ино тарелкаҳош ҳастан ина пиёлаш омадай духтаро евростил качествошда гап нест беҳад качествошон хушрӯай материалоша пиёлора нишонтон дода будам мана дигар намудошбо ҳаст на духтаро ана инам новинкая бори навда омадай тарелка анаи размери калонтарш духтарако нами ба кало омадагиян 10 сомонӣ бори навда ина калони хушрӯван иҷада кӯдакода шляпаву кепкаву ҳамаи чи омадаи 10 сомонӣ анаи кросиё иёям 10 сомонӣ аз ин ман нишон дода будам шумода ина касе ки бори аввал мебина марҳамат ҳастай хе 10 сомона иҷада ҳар хела пешбандаку палатенцаву ҳамаи чи ҳастай ина бакалу иноям ам хели 10 сомонӣ нархошон 1001 майдачайда иҷада пайдо мекунед на пакетои калон ҳастани хели скочо 4 донаш 10 сом будай анаи калонтараш 2 донаш 10 сомон манаи калони баъдаш 1 донаш 10 сомон иҷада як гала вишелкаҳо ҳастай ҳамаи размеро мана бо миёен ай пеш нархоша хушрӯ кадахтон мебинен духтарако иноям ами 10 сомонианда хулоса беҳтарин мана иҷада бошад ҳамахе палатенцаву ҳамахе чизако омадагиай мана бори 10 сомона салфеткаву палатенцаву хулос ҳамаи чи 10 сомон и ба калошон ҳаст иҷада ино бо дигар хелан калонан ино 15 сомонай духтарако мана надпис доран еша бинен чанд қадарай мана дар наворуқа хушрӯ наомадестай вале аз наздик калони бадани 15 сомонаҳошон мана ин косаҳора бинен ранги бакалай яке косаяй 15 сомон иҷада ҳастана ино 15 сомонӣ баъд анаи духтаро бори нав ина ино омадай и 25 сомон биден нержавикаи материалаш ана инаш боша 15 сомон мана косача нержавикаи тозае
иҷада духтарако нигоҳ кунед чанд намуд хеле ба ё омадагӣ ҳаст 10 сомониву 15 сомониву хулоса ҳар хела. аз инома шумода нишон дода будам. ина бо як бори дига бинед духтаро нархошон 10 сом 15 сомон ҳар хела. инам ино бори наван ози ҷобаҷо накардиям. ино чанд смияй и чиай кудако бозӣ мекунана ҳо ай мӯйлни пузирёк нигоҳ кунед чихе хушрӯ. на диде мана 25 сомон кудак ранги пистолетикай кудако бозӣ мекунанд хушрӯ беҳад фасон. бо чӣ новинка аста ина ино 10 сомонӣ хая ҳамаш ино 10 сомон ино 25 сомона ваям дора. и ҷоруби холиш ая ина духтаракои ҷоруби холиш 10 сомон. вай дафъаш видео карда будем двойка буд дута доштак вай 25 сомон буд савокшкати. духтарако бинен иҷада заколка резинка ҳамаи чи ҳастай 5 сомонӣ абадок хулоса ҳама чи пинсеп ин тарафдаям ҳаст ҷадухи ҳама чи ҳаст. духтаро аз пеш биёем бо мебинен. баъд духтаракои азиз нигоҳ кунед чихе качествои хушрӯ сумка овардиан. ин сумкаошон 75 сомон. бори дигар такрор мекунам рӯ барои бозори корвон рӯ барои 7 дарвозаи оптовӣ диден охирон дарвозаи ҳисоб мешавад. аз раи тараф ҳамин мағоза ҷойгир аст дар дуюм ошёна. ана духтаро нигоҳ кунед иҷа чанд чизои новинка омадагиай. ира нишон додем пузирёк буд. ишам пузирёкай 30 сомонаш ишам ам хелас иш овшапак будай хулоса пистолети овшапак буре нигоҳ кунед чихе калон 30 сомон барои кудако падаркада зур мана дидем бочкача дора катиш хурсанд мешам кудак да вақте ира падарка мекунӣ. иша нишон додум 25 сомон. ана иҷада ҳастай ҳар хела соатҳои фасон омадай 30 сомон 100 сомон инаи намудо 250 сомон. касое ки дар бораи ино медонанд ки беҳад қиматай дига ҷуда. ина духтарако инаин ваё боша 70 сомон повербанко иҷада ҳастай инчунин калкулятор туп хулоса ҳамаи чи ҳастай. аз пеш биён бо мебинен. ино нигоҳ кунед чихе сумкаи фасон омадай качествоошон зурай. ай пеш омадед бо мебинед 75 сомонӣ чанд ранг дора калони хушрӯ. рако ира бинед чихе хушрӯ инами подставка 30 сомон. мана дар кор боша биёен.